داخل جدیدان قصه دردی امریدین که ای کودکی عاشقش کرد دیناره و تا ملکی غریبه بردش لیک در آخر بگانه گشت 2015 سال пацанаки синфи ҳаштам уже ошиқам уже да фикр уже бадрашкам 65 микрорайон мактаби 77 амридин ба ном талаба неки аи мактаб рафт хонандаи 77 неки мактаби 78 да интизори як дилдоршам ранги посбонаш гаштам рӯзе набуд бошам дарсам мегрехтам ба ҳар баҳона ки ӯ бироя ай дарс провожат кунам то хона дар лаби юрам ханда буд ҳар вақте ки дид мара ӯ духтараки рус буд хушруча буд як динара меҳмонай мерава нағзаш наби гуфтан сад мара ту тоҷикистонда мемонию мерава самара бад девонаш меша ки ма девонаш будам ӯ ай ҳама наздикам буд гарчи бегонаш будам ҳатто чаш ба табассум нигоҳ мекард тарафам о чаш розия нерасидам ба як ҳадафам як рӯз беӯ рангеки як рӯз бенафас будам дар озодирам беӯ рангеки дар қафас будам пацанаки силфияш гапа калон кадак авлод да хонавода да фаҳмон қарор дора чи аҳвол да кӯдак будам неки хидма пари недонистам шуш бади рашкои ҳаромум шапалоқ да бари рӯш дили нозикаш хафа шидай ман ба дора маҷбур шид ватан наздикам бишава ба ёду айма дур 6 моҳ гап намезад 6 моҳ дилма ғамо мекан 6 моҳ дунё торик буд 6 моҳ талх метофқан 6 моҳ бенафас будам ранги моҳӣ берун наёб 6 моҳ на дарси кора 6 моҳ нашава хоб дили модар ба аҳволи масухт рафта фаҳмон шафамондаш бачаи асабиш бадрашкаи оли ёшай бо ҳама ранги аввала ханда дар лаби дасалак неки хирсандии доф дароз давом накадак тира мебарад самара тоқа мемони ту марам акрасчи густой мошин марам панҷам ҳунарай марам мерам ғарибӣ ки ба ту наздик бошам ту самарам амаспалиш би да қарибит бошам суҳбатҳои телефони шабои дарози маҳтоби рӯзҳои дарози кори шабо ба ёдад бехоби бадрафтори ӯ дигашид да байн мон бисёр шид ҷанг дили ошиқи ма да ай дурира мезад санг хулас бо гапо гирех ӯ дики ром намеша сага тарбия ки хуб меша леку ҳаром намеша бо ҷанга бо қаҳри кору рафтори ӯ раби гуфтам басай тоқат ки ту марди амридин иси карантин рӯзҳои қин рӯзҳои вазвин ӯ ҳар рӯз проблема дора дар киса намондай ти қарздор ай ҳама кентом неки ӯ намефаҳмид ӯ уже ӯ духта набуд полни кӯчагиву кайфӣ май ғариб да ишқ сӯхтам ба ҳами сар гузашт болои сӯхтанам ако падар ай дунё гузашт рафта натонистам ватан ҳамаи раҳо маҳкам шаҳри мардам канҷихона мара мехӯра ғам баъд яке занг зад динара гуфтам фаҳми дарди мара салом алек аввол пирси баён кардам дарди мада баъди суҳбати ду рӯза бо ӯ да сум дар корай ман фаҳмидам ки ӯ да ман не фақат сум дар корай ӯ далид кардам номроша дига дил хунук шидам самара пешаш рафтам омади данишидам чанд соат да таги хонаш неки набромад берун баъд очаш хона фарёд кард ишқ мекунад беру рафтам ӯ хича дарва нақлф кард набромад пешам номуз корча задестай даи ҷигари решам телефона бурор занг за алло чаҷон келин та хидат биёв скоро миём тоҷикистон